дар шаҳри душанбе бахшида бар рӯзи байналмилалӣ йога чорабинии фарҳанги варзишӣ доир карда шуд. дар баробари кормандони соҳаи тандурустиву варзишгарон ва намояндагони корпуси дипломатии муқими кишвар ҳамкорони мо низ иштирок доштанд. ҳамасола 21 июн дар ҷаҳон рӯзи байналмилалии йога таҷлил карда мешавад. бахшида ба ин сана дар шаҳри душанбе чорабинии варзишӣ баргузор гардид ки дар он сокинону меҳмонони пойтахт ва кормандони сафоратхонаи Ҳиндустон дар Тоҷикистон иштирок доштанд. дар оғози чорабинӣ дар назди иштирокчиён мутахассисони соҳа баромад намуда оид ба манфиатҳои ин намуди варзиш йога ба ҳозирин маълумот доданд. зикр бояд кард ки барои дар сатҳи байналмилалӣ таҷлил намудани рӯзи йога соли 2013 ба Созмони Милали Муттаҳид дархост пешниҳод гардидааст. шурӯъ аз соли 2014 21 июн ҳамчун рӯзи байналмилалии йога ҷашн гирифта мешавад. йога аз забони санскритӣ йога алоқа гирифта шуда таълимот ва усули идора кардани системаи асаб ва психофизиологияи одам мебошад ки барои ба ҳолати олии рӯҳӣ расидан хизмат мекунад. योगा ना तनहा एक सिस्टम वर्जिश हस बल्कि एक सिस्टम ज़िंदगी हस कि बदन व रूह आदम रा एक जाय में कुनद व ख्वाहिश की दौरान व असासन ज़िंदगी के हस वाबस्तगी में कुनद. йога як нави системаи фалсафӣ ва динии ҳинди қадим ба ҳисоб меравад. қайд карданд ба маврид аст ки йога яке аз шохаҳои соҳаи тандурустӣ маҳсуб ёфта дар худ тамоми он амалу ҳаракатҳое ки дар дигар намудҳои варзиш истифода бурда мешаванд дорад. дар чорабинӣ ҳамзамон варзишгарони пойтахт низ дар баробари дигар сокинони касбу кори гуногун ба тамрини йога машғул буданд.